салому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. имрӯз 20 июни соли 2025 аст. Дар маркази ноҳияи Айнӣ қарор дорем. инҷо барои чӣ омадем? имрӯз рӯзи эҷодии яке аз ситораҳои дурахшанда дар осмони назми тоҷик Ҳабиб Сулаймонӣ аз ноҳияи Айнӣ деҳаи Хушекат баргузор мегардад, ки мо имрӯз барои хизмат кардан ба ҳамин маҳфил даъват шудагӣ ҳастем. ман аввал шукргузорӣ аз Парвардигори якто ва аз осмони софу беғубору сулҳу суботи ватани азизамон ва аз будани шумо азизони дилу дидаи мо, ки дар атрофи мо ҳастеду ба канали мо аъзо шудеду моро дастгирӣ кардед, муаррифӣ кардед, ҳар гуҷо комментарии хуб кардед, наворҳои моро падилитса кардеду мо ба имрӯз омада расидем. яъне кадом рӯз моро дар чунин як маҳфилҳои бонуфуз низ барои хизмат кардан аз ноҳияи худамон берун даъват карда истодан ва имрӯз мо омадем инҷо барои хизмат, ки сахт сарафроз ҳастем ва хурсанд ҳастем аз мардуми кулли Хушекат ва аз устоди гиромӣ шоири шинохта Ҳабиб Сулаймонӣ, ки имрӯз дар ҳамин маҳфили худашон маҳз моро интихоб карданд, ки ҳамчун наворбардор ба хизмат омада бошем. ин маҳфил бовар кунед, ман фикр мекунам як маҳфили хубу ҷолибу диққатҷалбкунандаву хотирмон ҳам дар ҳаёти мову шумо хоҳад буд, зеро ки меҳмонҳое ки дар ин маҳфил даъват шудагӣ ҳастанд ман хонда мегузарам, худатон бинеду қазоват кунед. устод Ҷӯрабек Муродов, Хосияти Зарафшонӣ, Афзалшоҳ Шодиев, Аслиддин Сатторов, Саид Мирзо Нарзиев, Насибахон Узоқова, Тулқун Тоҷибоев, Хурсанд Мурод Зарипов, Рӯзибой Идиев, Қобилҷон Зарипов, Ҳасан Нуруллоев аз шаҳри Самарқанди Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Раҳимҷон Шодмонов, шаҳри Фарғона, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Сангали Мирзоев, Тоҷиддин Раҳимов, Нуроншоҳ Латипов, Мирзо Саид Сатторов, Орзугул Хуҷамова, Нозимҷон Раҳимов, Мирзо Бобоноров, Луқмонҷон Шарипов, Муҳаммадҷон Мирниёзов, Бобошариф Шарипов, Аскархӯҷа Фатҳуллоев, Абдурозиқ Норзода, Истанқул Шоев, Мирзо Ҳайдар Qoриев, Маҳмудҷон Алиев, Шопури Форс, Хуҷа Муроди Аъзам. хулосаи гап, мақсаду мароми асосии навори ман аз ҳамин иборат буд, ки шумо дар қатори он дуоҳои неке ки барои мо додеду мо ба ин рӯз расидем, имрӯз ҳам барои мо як каф дуои худатона дареғ надоред, дастгириҳоро дареғ надоред, дар бари мо бошед ва барои мо муваффақият хоҳед, ки мо аз имтиҳони анҳамин мардуми деҳаи Хушекат ва устоди азиз Ҳабиб Сулаймонӣ бо сари баланду бо забони гӯёву бо сари сурху бо сари баланд умуман гузашта бошед. Зиндаву саломат бошед. Тоҷикистон ба пеш. Як ҷаҳон ташаккур.